дар хонаи мо умуман оилаи мо шоҳмотбозӣ як бозии оилавӣ аст да. Мо ҳамин ягон маърака шавад ҷамъ мешавем, дар хонаи ҳар яки мо шоҳмот ҳаст, бозӣ мекунем, намешад ки бозӣ накунем. ман фикр накардам ки ин шоҳмота сохта метавонам, барое ки эскизо будан, мисол дар кала идеяҳо будану аз аввал дар назарам душвор метофт. Ин барои ман як вызов буд, ҳамин шахмат сохтанаш. баъд эскизоя нишон додам падарам ба бобом ва гуфтанд ки ино яки кади мисол чизое ки пештар сохта буд, инам метавонӣ гуфтанд, барои ту душворӣ нест. мумкин ки инам як рӯбаландкунии одам бошад. омада сар кардам инам, ҳамин шоҳмота мекардам ягон қисмаша вазбинӣ мекард ё ки намешуд, мемондам як 2 рӯз 3 рӯз 5 рӯз дигар кор мекардам, ина намерасидам. бо сар мекардам, як ҳафта 2 ҳафта кор мекардам, бо ягон ҷош ба танқисӣ мешуд, бо мемондам кор намекардам. ҳамхел дар 7 моҳ ман ина тамом кардам. поёноша кандакорӣ кардем, нақшҳои миллии худамона. якчанд идеяҳо бисёр буданд, вале зинда кардани ҳамон идея душвор, беҳад душвор. вақте ки бо як устои дигар, бо як одами дигар мехоҳӣ кор кунӣ, на ҳама вақт метавонад вай туя фаҳмад, ту вая фаҳмӣ, қиинтар мешавад да ҳамин чизо фаҳмиданаш. вале як заргари хеле бомаҳорату устоди кори худаш шинос шудам ва идеяи худа гуфтам ба вай. вай мана фаҳмид, вай фаҳмид ки ман чӣ мехоҳам ва ҳамин дар ҷараёни ҳамин кор вай худаш идеяи худаша пешниҳод кард. гурм мегӯянд, гурме ки дар танаи дарахт мешавад ва як опухол бар ин танаи дарахт ва мешавад. уна кор кардаш беҳад қиин ва барои ман як чӣ шуд ки ман мехоҳам ҳамун чӯба кор кард кунам. як 4 моҳ натонистем ҳамун чӯба кор карда натонистем. вале белохира як чизе сохтем ба ҳамун чӯбе ки хостем сохтем ва вақте ки ман ба ӯ заргар пешниҳод кардам, ба ӯ маъқул шуд, гуфт ки чизе ки ман мехостам ту сохтӣ, аку чизе ки ту мехоҳӣ ман бояд созам. ва ҳамхел як сандуқча сохтем мо якҷоягӣ. билохира мо мехоҳем як шоҳмот созем. шоҳмоте ки тамаддуни моя нишон медиҳад. мо мехоҳем ки ҳамон бозичаҳое ки лашкарҳое ки мо мехоҳем созем, мехоҳем ки аз лашкарҳои тоҷикон бошанд.